чӣ тавре ки қаблан эълон доштем, мутахассиси хорватӣ Петр Сегрт сармураббии нави мунтахаби футболи Тоҷикистон эълон шуд. Ба ин хотир бо иштироки намояндагони васоити ахбори omma нишасти хабарӣ доир гашт. Шартномаи ҳамкорӣ 1 сол муҳлат дорад. Дар назди сармураббии нав вазифа гузошта шудааст ки мунтахаби кишварро ба ҷоми Осиё 2023 барорад. Агар вазифа иҷро нагардад, шартнома қабл аз муҳлат қатъ мегардад. Ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷуразода зимни суханронӣ қайд намуд ки аз миёни зиёда аз 30 довталаб сармураббӣ интихоб шудааст. Роҳбарияти федератсия мақсад дошт шахсеро интихоб кунад ки нигоҳи аврупоӣ дошта бошад. ҳамзамон фифа ҳам барои интихоби сармураббӣ Сегртро тавсия дод. умед дорем ки аз уҳдаи вазифа ба хубӣ мебарояд. ҳамзамон Петр Сегрт ҳам ба суоли хабарнигорон ҷавоб гуфт. ӯ чунин зикр намуд: ман фалсафа ва нигоҳи хоси худро дорам. Футболи Тоҷикистонро хуб омӯхтам ва муайян кардам ки ин ҷо истеъдодҳои зиёд ҳаст. мо вақти хеле кам дорем. Барои баромадан ба ҷоми Осиё ҳамагӣ се вохӯрӣ доир мекунем. Аз ин рӯ ҳаққи иштибоҳ карданро надорем. Кӯшиш мекунам як мунтахаби қавӣ таъсис дода сарбаландона вазифаамро иҷро намоям. I have my philosophy. That is normal. Why you change coaches when you every time compare them with the philosophy? I have my own philosophy and I know it will be difficult. This is the first answer to the first question. Ҳамин тавр саволу ҷавоб миёни рӯзноманигорон ва сармураббӣ бисёр ҷолиб ҷараён гирифт. Ёдовар мешавем ки қуръакашии марҳилаи гурӯҳии ҷоми Осиё 2023 24 феврал доир мешавад ки дар натиҷа якачини Тоҷикистон ҳарифони худро дар марҳилаи интихобӣ муайян месозад.